ман манеҷаи Саимрод, сокини ноҳияи Данғара. Тӯли 1 сол аст, ки дар шаҳри Душанбе фаъолият дорам. Тасмим гирифтам, ки як коргоҳи дузандагӣ ташкил кунам ва дар он ҷо шахсони имкониятшон маҳдуд ё шахсони камбизоат омада ёд гиранд, омӯзанд. Ман ба ин орзуи худ расидам, соҳиби шаҳодатнома гаштам ва ҳоло бошад корхона аз тарафи ҳукумат дастгирӣ карданд. роҳбари коргоҳи дузандагии пайравон ҳастам. Коргоҳи дузандагии пайравон шахсоне, ки имконияташон маҳдуд ҳастанд ва оилаҳои камбизоатро барои омӯзондани ҳунарҳои мардумӣ метавонем ба инҳо, ба шахсони имкониятшон маҳдуд ва инчунин оилаҳои камбизоат барои ёд диҳем. Баъд аз омӯзондани гулдухтаракон мо аз ҳар корхонаҳо, ширкатҳо фармоиш мегирем, ки яке аз фармоиши мо ин аз ташкилоти ҷамъиятии маҳбони ҳаракат дар ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст, ба онҳо махсус либосҳои корӣ омода намудем ва инчунин мо ба донишгоҳи давлатии Данғара либосҳои махсус барои гулдухтарон омода намуда истодем. Мехоҳам изҳори сипос кунам ба фонди хайриявии Музаффар, ки ба мо 2 адад мошинаҳои дардӯзӣ, яке попо ва дигаре авлок тӯҳфа намуданд.